салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Ман бо шумо Овраин Ҳамкилометр ба канали Соати YouTube хушомадед мегӯм. Умедворам ки ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. Ба канали худам хушомадед мегӯм. бародаро, пешаи видеоро сар кардан як чиро бо гаптон задам ки ами видеоро як минут стоп карда лайка биҷиқин ва баъди видео фикрҳои худтона бинависед. аз ҳаматон миннатдор мешавам барои дастгиритон. шумо ки моро дастгирӣ кардед, мо пешравӣ мекунем. шахсоне ки мехоҳанд ки дар сомонаи YouTube блогер шаванд ва сум кор кунанд, пас мо ду канали фурӯшӣ дорем. монетизасияи канал гиронай, метавонӣ каналро харидорӣ кунӣ ва сума кор кунӣ аз YouTube. барои каналро дастрас кардан рақамҳои рӯи экранда занг мезанед ва каналро дастрас мекунед ва пешравӣ мекунед. дуюм эълони мо ин аст ки кадоме дар каналошон соатҳошон намереса барои монетизасия равон кардан, соатҳои ютубтонам ҷамъ мекунем. 100 соат, 500 соат, 1000 соат фарқ надорад. то 4000 соата метавонем ки ҷамъ кунем дар каналотон ва монетизасияатон. агар буфуратон худтон гирон кунед, агар натонед лучи лезид накунед, занг бизанед, монетизасияатонам гирон карда метем. ҳамаш бо муомила, бо алоқа телефонӣ занг мезанем, чахчах мекунем ва кори шуморо ҳал мекунем. кадоме да монтаж дар кор, видеота монтаж кардан дар кор, чӣ хеле кина видеои ман монтаж карда, агар инем монтаж кардан дар кор, видеотона монтаж мекунем. сурати значок, буфуратон сурати значок тайёртон мекунем, минуса мемонем. короче, любой хел настройки ютуба мекунем, метемтон. баъд кадоме да каналошон чӣ шидагай 800 одам мондай, 800 одамин, 700 подписчик дорен, мехоҳем ки тез 1000 шава ку 200 300 одам монданда, занг бизанен, каналтон як реклама мекунем, иншоалло 200 300 подписчик, 500 подписчик мебиёятон. шумо фақат занг бизанен, бигӯед ки ака канали моро реклама кар. канали ту 600 подписчик дошта боша, мо канали шуморо як реклама мекунем, иншоалло 1000 меши ба гарантиш. 1000 1100 смотря чӣ хели реклама мефурата. боқи худованд ҳаматон нигаҳбон боша. фикротонро бинависен ва гуфтагӯма айшо нарӯред. кадоме дар канал мехоҳад подписчик масалан 800 боша, просто 1000 шава, занг бизанед, кори шуморо ҳал мекунем. боқи худованд ҳаматон нигаҳбон боша. тоҷикистон ба пеш. лайка бизанед.